салом бо нувони зебо. мехостам имрӯз боз як бор дига ба шумо ҳамихе витичкаи болои синаро ба шумо фаҳмонам. барои бисёр дар комментариҳо менависанд ки нофаҳмоӣ аст ва мехоҳанд ки ба ман маслиҳати беҳад хуб доданд ки дар матои сафед як бор нишон медодад ҳамин витичкаро. насиб иншааллоҳ дар болои ягон матои сафед боз як бор дига навор гирифта мефаҳмонам. ҳозира шудам мана дар болои ҳамин курта беҳад маълум аст, ягон ҷош мисол нофаҳмоӣ нест. мана бо мел ман кашидагӣ ҳамаш маълум. ман вақте ки куртаро пора мекунам дигар ягон чи пора мекунам, фақат чоркунҷа даҳни куртаро тайёр мекунам, болои ҳам мегузорам. ҳар як дузанда ҳар хел ба худаш пора дорад. пешакӣ мебурам ва ё ман наметавонам, ман аввал пешакӣ наметавонам бурида. даҳни куртаро тайёр мекунам, намихе чоркунҷа болои ҳам монда, болои ҳам якдигарашро мана 4 қавата тагу пушти курта мана пешаш. даҳни куртаро тайёр мекунаму болои ҳам мегузорам. размер, фасон ҳамаша вақте ки медузед вай аллакай даҳни курта худаш маълум мешавад. гарданам ҳамон вақт маълум мешавад. хоҳ вай 18 биёд даҳни курташ, вай зависиди вақте ки даҳни куртаро духтан анан вақт уже гардан шумода маълум мешавад. пуштакро манам хел болои вақте ки гузоштем аз ами пешаки аз саршавии куртача 1 сантиметр монда гирчакл мекашем. инро наздик намемонем, барои ки аз наздик монем духта намешавад. аз ҳамин ҷо баъд анам хел мекашем. инҷа ман 4 сантиметр мондам, барои ки гарданро чуқур мепушад. мана 4 сантиметр. ин хелаш 11-22 сантиметр. тайёраш 22 мешавад. ва аз инҷо 10 мондам то кунҷ 22. ӯ 1 сантиметр ки онҷа мондагӣ вай ҳамаам рол бозӣ мекунад. гардан китфи мо тайёраш 6, ман 8 мондагӣ ҳозира шуда, барои ки олбо чанд борига инҷа ман мебурам. то охираша видеоро тамошо кунед, онҷа ҳаста. ҳозира шудам камака калон 1-2 сантиметр, ҳамин 3 сантиметр гӯё зиёдтӣ мемонам. 3-2. аз инҷо то инҷо 20 сантиметр, ровна 20. аз инҷо то охираша мекашед. баъд даруни ҳавайба таи кашро каме гирчакл мекашед. инҷа тайёрш нестай. инҷа фақат ҳозира шуда ҳамин хел кашидам, барои витичкаро духтан кашидам. инро бо да охир баъд мебурем, бо рост мекунем. абхват грудиро ҳамон вақт баъд меёбем. ҳозира шуда абхват груди ман чен кардагӣ не. ана аз инҷо вақте ки чоркунҷа шакл мекашем, ана худаш кунҷ маълум шуд. дидед кунҷ маълум. ин барои витичкаи бари сина. бари сина то аз баланди мисол баланди синаро меёбед, бари сина. аз мо гирчакл аз инҷа то инҷа 16 сантиметр мондам ва аз анами саршавии курта то миёна 45 сантиметр мондам. ва ана инҷо ҷое ки бари кушодии сина аз нуги ин сина то ин сина чанде бошад, ин зависиди аз клиентатон. аз ман 11 сантиметрӣ шуд. ҳамихе оста монда онро хат кашидам ва ҳамаи хатҳоро пайваст карда гирд шакл то боло рафтам. инро ҳам хел мебурем, то анами хати кашидагӣ мебуред. баъде ки буридед, инро обработка мекунед, утюг карда ҳамаша рост мекунед, боз болои ҳам монда ва бо сар таги кашро мебурему ва ба абхват грудиро чен мекунем. баъд аз он ана ҷои миёнашро мекашем. мана бидед ягон ҷоша ман хати зиёдтӣ накашидам ки пас аз он дигар бораму мисол шумо нафаҳмед. мана ҳамун ҷое ки чихеле ки кашидам ҳамхе буридагиам. ина мана онҷа барои плечик дар кор мешавад. инҷа ман ҳамхе буридагиам. ана инҷа бо барои плечикомон дар кор мешавад. ана ку нигиноҳоша тоза мекунем, хушрӯ карда мехел витичкаро бо абратна дар ҷош чихеле буридем ҳамхе мечаспонем.
4 тақсиме мана 4 та дидед. Пуштакашам ҳам хел буридам, пешакашам ҳар душ як хел. Пешай пуш фарқият намекунад. Мана гарданашам аз ҳамун ҷои кашидагиён буридагиён. баъде ки духтен, утю карда, хушрӯ обработка кардед, болои ҳам мегузорем, боз айсар анамихе таи кашро мебурем. Инҷа ҳаққи духт мемонем, аз боло ҳам ҳаққи духт монда, баъд таи кашро чен мекунем. 26 бошад, баъд 29 бошад. Абхват груди чен карда ва абхват грудиро меёбем. Дарзои ман чуқур-чуқур, барои ман 2 сантиметри мемонам. Абхват груди аз таги сина мебиёд. Аз таги нами кокеткаку камака каме поёнтар абхват груди мешавад. айроси даҳани курта чен намекунем. ана баъде ки буридам духтам, аз тарафи қафо мана ба боз ба шумо навор гирифтам, манам ки гирд шакл омада утюг мекунем ба ҳамин тараф мана дарзмол кардем. птачка гарлавинаи ман пурра нимкулула не, аз ман то пуштакаш то гарданаш мерад ранги кокеткаи куртои тоҷикӣ. Китф дар дарун мемонад, дарзи китф дар даруни ду чиз мемонад, ду пешаку пуштак. анаку даҳани таи кашашро 29 2 сантиметр аз инҷо медурояд, 1 сантиметр аз инҷо медурояд, 26 мешавад. Таи каши тайёраш аз ин 26. абхват груди бошад 30 сантиметр мондам 60. 2 сантиметр аз инсу духтам, 2 та аз инсу 56 мешавад. Тайёраш 56. баъд бари синаро анахел то миён омада каме борик ва боз ҷои биёдро метавонед калон кунед. Метавонед бо дарунтар миёнро тангтар кунед. метавонед росттаг ранги трапетсия занед. Агар тагаш бо кушотар бошад, трапетсия мезанед. манам чӣ хеле ки кашида будам, анам хел боз буридам. ана бидед, аз ман не трапетсия, не чӣ каме байнаша дуровардаму ин тарафаш то пеши биёдраш ба кушод шуда, поёнашро чақа нашудам. бо эҳтиёт бошед, нағз ҳамаш туғри мебурояд. Остинро чен кардем. Остини мо серчимчимак нест. аввал анамиҷаро чен мекунем. Тайёри 22-21 бояд биёяд. ман 23 мондагӣ ва таи кашашро чен мекунем ки ана ҳаминҷа аввал 26ро меёбем. 1.5 сантиметр 2 сантиметр ҳаққи духтатон мемонед ва дарзи худатон чанқа чуқуриш бошад ва 3-4 сантиметраш бояд барои ҷинҷак монем. вай ҷинҷакам намешад, пасатка мебиёд вақти 2 қатор ҷинҷак мондем. кушодишам аз шумо зависид. таи кашро мондам ба манам хе буридам ба аввал болои ҳам мемонем. китфро аку мебурем. тайёра 6 бошад, ман 7 мемонам. инҷа ман дарза чуқур намемонам, барои китфда дар кор нест. 2 сантиметр 1 сантиметр бас манам хе гирд карда то инҷа 26ро меёбем. 26ро ки ёфтем мебурем. шумо ҳам натарсида метавонед оста-оста хе кор кунед, буред ё ки дагон матои кӯҳна монда як бор пробовать кунед. мана ин тарафашром 6 тайёраш ки бошад, ман 7 мондам. 1 сантиметрш барои духт ва ин манам хе гирдшакл 26 сантиметр. мемонем, мебурем.